яке аз рукнҳои камолоти худшиносиву худогоҳии миллӣ бузургдошти забони модарист. бузургони тоҷик барои тоза нигоҳдошти забон аз омезишу гароиши вожаҳои номатлуб хидматҳои назаррас карданд. аммо мутаассифона бархе ин забони хушоҳангро омехтаи истилоҳи ғайр мекунанд. забон ин пояи давлат аст. одоби муошират имрӯз дар бисёр ҷоҳо, яъне ҳам дар байни хонандагон, ҳам дар байни калонсолон бисёртар имрӯз дучор меоем ҳастанд ё ҷавонон ё каҳансолоне ки бо як алфози ки ба забони мо хуб нест муошират мекунанд, яъне бо алфози қабеҳ. шоири бузурги мо лоиқ шералӣ мегӯяд ки заҳрбодо шири модар бар касе ко забони модарӣ гум кардааст. бисёр ҷавонон бо як лаҳни тоҷикӣ ё бо забони русӣ як суханварӣ имрӯзо мекунанд, дучор мешавем. дар бисёр ҷойҳо яъне ё дар нақлиёт ё дар ҷамоматҳо, дар маъракаҳо дучор мешавем ки бисёри ҷавонони мо бо як алфози на тоҷикӣ балки бо забони русӣ ва дигар гап мезананд. яъне анамон муоширати худро имрӯзҳо қариб ки ҷавонони мо аз байн бурда истоданд. нуқсе дар забони тоҷикӣ карда бо дигар алфоз онҳо суханварӣ мекунанд. аз ин мо афсӯс мехӯрем. боиси ифтихор аст ки мо соҳиби чунин забони ширину пурғановат, забони адабии оламгир ҳастем. дар воқеъ забон яке аз неъматҳои дараҷаи аввали ҷаҳони инсонӣ аст. ба воситаи воҳидҳои забонӣ андешаҳои зебо дар зеҳни инсон ба вуҷуд омада сипас бо ин забони хушоҳанг баён мегарданд. вале тавре ки зикр намудем, дар ҷомеаи мо нафароне ҳастанд ки ин забони нобро бо лафзи ғайр олуда мекунанд. вақте ки бо лафзи ширини забони тоҷикӣ мо сухан мегӯем, бояд алфози мо, гуфтори мо, рафтори мо хуб бошад. мегӯяд ки вақте инсон рафтораш, пиндораш, гуфтораш нек бошад, вай маълум мешавад ки чӣ хел инсон аст. аз тарзи гуфтор, тарзи муошират, тарзи рафтори инсонро аз гуфтори ӯ баҳо дода метавонем. бисёри касоне ҳастанд ки бо забони тоҷикиро бо забони русӣ омехта карда, мисол вақте ки онҳо дар истгоҳ меистанд, яъне мепурсанд ки остановка ё дар нақлиёт ҳастанд анамон коргароне ки дар нақлиёт онҳо нақлиётро идора мекунанд, остановка гуфта ба мардум яъне муроҷиат мекунанд. хуб мешуд ки аминро ба таври як алфози ширини тоҷикона, яъне истгоҳу ё он ки дар вақти хӯроки нисфирӯзӣ обед гуфта яъне талаффуз мекунанд. ҳамина мешуд ки бо як алфози ширин, яъне нисфирӯзӣ ё ки бачаҳое ҳастанд ки ба вақти хайру хуш, яъне хуб мешуд бо забони тоҷикӣ то дидан ё ин ки бо забони як хуби тоҷикӣ гап зананд. забони модарии мо таърихи тӯлонӣ дошта, лоиқ ба арҷ гузоштану гиромӣ доштан аст. аз ин рӯ ҳар яки моро лозим аст то барои тозагии он ва рушду такомули мероси адабию неъмати бебаҳои хеш талош кунем.